салом алейкум мардодар азиз, ман ҳазор омад калом баро даст гирем. Финал дар Шербачако 3 рӯз вақт монда. 3 рӯз баъд ҳаракат кунем, тезтарак билетро бигирем. Мошинчаро дидесена? Мошинчаи хеле бомбагай. Ҳаракат кунем, мошинча гизала. Насибтон кунад. Касе ки бо 30,000 рубл дар билет мехарад Шербачако, як айфон дига падарка бо билетиш дар бозӣ мекунад. Чанд касе ки бихарад айфон падарка дам мегирем. Чанд нафаре ки бихарем айфон падарка дам мегирем. Шербачако нигоҳ кунед. Баъд якта Nissan дига бо дар бозӣ. Хитоб мегӯяд 40 та мошин, 2 та хона, нархи билет 8 сомон. Ҳаракат мекунем. Номерои WhatsApp 206 61 62 62. Ҳаракат кунед. Хуб, касе ки бо бисёр билет мехара, ҷои якум Шербачако ина Opel чара мегирад. Не Opel мегирад, бо билетош чизе ки бизана ошно шава. Бо касе ки ҷои дуюм мегирад Шербачако, не Opel мегирад. Касе ки ҷои дуюм мегирад, не Opel мегирад, бо билетош чизе ки бизана Шербачако ошҷон шава. Бо ҷои сеюм як Opel дига аст. Вая мегирад. ҳазор омад барои дастгирӣ камчин кунен, ҳаракат кунен бо касе ки бисёр дастгирӣ мекунад. Шихеле ки мо телефонро нишон додум, лайк, комментар мезанем, телефонро барои шумо падарка. Худо нигаҳбонтон, камчин кунен, лайкро бизанен Шербачако. Ина мошинчо насибтон кунад. Ҳаракат кунен, хеле вақт Nissan бомбача насибтон шавад. И хеле мошиное ки ман мемонам, мошинаи хуб мемонам. Гарантия метем, моторушта, аккумуляторушта гарантия метем. Хай ягон ҷо хир-пир дошта боша, Шербачако хитон туғриш мекунем. Хай не Шербачако. Хай мешавад ки Шербачако ҳама ҳаракат кунен. Ин мошинча насибтон кунад. Ин мошинча насибтон кунад. Хай мошинча вообще гизалай бадай, просто мошин бомбача мошин. Ида вообще бо квартирай Шербачако. Квартира ҳар касе ки надидай, иншоалло нишонтон метем мебинем. Аллакай мебелои квартира тайёр, ҳамаш тайёр. Камчин кунен, лайкора бизанен Шербачако. Билет ҳаст гирифтан гирем. Камчин кунен. Зинда бошед.